ассалому алайкум дӯстони азизам ва касачи хеле созаи хубаи саломатиётон хубай вақтотон хуша. имрӯз 5 июли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 122 сомонӣ. дар имрӯза видео гӯш кинед ки ма дар чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини рӯй кардагӣ нестан, як велосипеди фурӯшӣ рӯй кардагам бардурои азиз. ӯ велосипед оли реклама намекунам, дар видеои дигари рекламаш мекунам, барои ҳам подписатсия кунен, веле ки арзона ай даст натен. хуб, трансформатори фурӯшӣ ҳастай, катҳои фурӯшӣ ҳастай, любой размерша доранд. дар ҳам видео гап мезанам. ба қай фурӯшӣ ҳастай бардурои азиз. И канали мо просмотрш миллионай мо дар любой чироӣ мекунанд. хуб, ба қай фурӯшӣ ҳастай? Якадай шаҳри Душанбе квартира дар корай, хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Рашт ва ду хонаи арзони дига ҳастай дар ноҳияи Восе. квартираҳои арзон ҳастай дар шаҳри Ваҳдат, квартира арзон ҳастай дар шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминия 125000 сомонӣ. бардурои ғарибам, шумо метавонед ки як хонаи заминиро 1,24000 рубл да бихарен. хулосаи видео тенҷай. таксира биланд монед видеоро то охиша тамошо кунен, ҳамун лайк ҳабиҷиқен, меҳмон бошен, подписатсия кунен. ана ки мерем уста. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتهامات اینا کارو ببینید برادر اینا همه بارو جمع میکنن هم برادر و همه ای کفای کار مون اینو با گراج توچکا داشتن است. سلام علیکم استاد بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در جای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم، به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، این بارو رو ببینید برادر. این یگام جای بهش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادر را کار کردن سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای این السلام علیکم این برادرای تاجیکی من السلام علیکم باشید زنده کار خوب زندگی کار خوب زنده باشه سربلند باشه ما با شما میفخریم جوان مردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنند سربلند باشه زنده باشه یک مشیران تمام زنده باشه این برادرها را خموشانه میمونم تنها شما زنگ زدم سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشید. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیزا بار میکنن روی میکنن تمام. اینا سربلند خانواده باشه. бардурои азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза ба чаи ачкидор навора сар мекуна бовар кай гапзанира ранги журналистидагим барои ҳам бодиққат мара гӯш кунед тез гап мезанам. квартира фичи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Салимзода, дом 4 этажа. бардурои азиз як хонага квартира дар 1 этаж қарор дора, 48 ё 50 квадратай. ремонти квартира миёнае бардурои азиз овусвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. квартирара вақти фурӯхтан палас, парда, люстра, термос, стиральни машина, кухни гарнитураш места. нарша бардурои азизам ай сабабе ки зарурай срочни фана мисол пулш дар корай нархш мега 185000 сомонӣ. ина бардурои ваҳдатӣ сразу як дона лайкира биҷиқена ҳамин соҳиби квартира да ҳози занг бизанен бихаренаш. номрои поёнгиш имо ватсапам дора. бовар ки нархи беҳтарин айда. оли саросима наша шери нархели нарх наво дар канали савдотиҷа гарени бисёрай. бардурои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. катҳои фурӯшӣ чӯбои расистки қай тайёр мешава, тайёрам доранд ва чӣ размере ки шумо дар кори бардурои азиз заказ мегирен тайёр мекунанд ҳами бародаро. размерошон 2.5 ба 2, 2 ба 3, 2.5 ба 3. ва бардурои азиз мисол шумо да чӣ размере ки дар кор боша шумо фақат занг мезанен ҳамяка тайёр мекунанд. ва яхе размерошона бардурои азиз тайёрам доранд. хеле ки дар сурат десен мисол да ози ана ҳамаша нишон метам бисёр сурат рӯи кардагиай. хулоса бардурои азиз да ҳамин сурат чизе ки мисол мебинен ҳамаша ана бо дисти ҳами бародар айда. любой размер тайёр мекунанд. яхе ана размероша тайёрам дора. адрес бардуро шаҳри Душанбе пишти управлени гаи. нарха навоша гуфт ки бо маслиҳат бигӯ. цена дӯстони азиз да гаварнояй занг мезанед қатъияка маслиҳат мекунед. чихелек десем бардурои азиз ана катҳои фурӯшӣ бо сифати баланд айда. бо сифати баланд. ва ҳами яка гуфт ки як коргарам дар кора мақсад аюда ҳами кор бироя занг бизана.
ана ки бардурои азиз кинои туркиё зибайниш дар реклама дора мо ҳам реклама дорем шерои нар дӯстони азиз компаниякай бозоралӣ ва компаниякай назараш мо тавсия метем барои гузаштани сарҳад шуморо ай москва ва московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ай пеши домтон аз ки ҷое ки мисол айн бародарода удом ниай мерава ай ҳамҷа шуморо мегиранд ба сарҳади қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам бардурои азиз я 4 ё 3 ё 5 машин дорам бардурои азиз мақсад ки фақат ами раҳ рудан я 10 солчи таҷрибаи корӣ доранд шерои нар ҳамияко хай хулосаи компанияра любой одам мешноса нархи навоша гуфт ки 7500 рубл бугӯ агар ҳози занг бизанӣ бугӯй ки номероро ай канали сауду тиҷӣ гирифтам туда арзон мекуна шери нар ҳози занг биза бугӯй ки номероро ай канали бачаи ачкидор гирифтам ана бардурои азиз мегзарем ба 3 миллион имрӯза хаста набошен ана бардурои азиз як хонаи арзони дига аз ноҳияи восе гап мезанам касе ки ай ноҳияи восеем бардурои азиз лайк биҷихен ва дар комментара бинависен ки май ноҳияи восеям бардурои азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи восе кӯчаи сайдалӣ вализода 1 ноҳияи восе кӯчаи сайдалӣ вализода 1 6 сутиқ заминаи 5 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ ремонти хона миёна будай бардурои азиз об свеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳои хона 100% будай гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ бардурои азиз нархиш 260 000 сомонӣ мега 260 000 сомон бардурои азиз касе харидор бошед на номерои телефону шастай номерои поёнгиш номерои россияша имо ватсап дора занг бизанем бигӯем ки номероро ай канали сауду тиҷӣ гирифтам шумо дабо арзон мекуна ва бардурои азиз лайкҳоро фаромӯш накунед касе дар канали мо меҳмонен ҳатман подписатсия кунед ва дар комментара бинависен ки сауду тиҷӣ ба пеш ана ки бардурои азиз мегзарем ба 4 миллиони имрӯза ана як хонаи арзони дига аз ноҳияи рашт гап мезанем яъне ки ғарм бо диққат гӯш кунед хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи рашт ҷамоати аскалон қишлоқи булкон 30 сотиқ заминаи 3 дар хона қадди 2 долонаш кардагӣ ремонти хона миёна мега об свеч ҳастай ҳуҷҷатош 100% будай оғил алов хона доштай ҳама намуд дарахтам дора бардурои азиз мақсад чӣ намуде дарахте боша ҳастай мега ва бардурои азиз пеши хонада мактаб медпункт масҷид наздик будай нархша арзон гуфтесяне ки 30 сотиқ замина бардурои азиз 3 дар хона дар ноҳияи рашт нархиш 165 000 сомонӣ ана бардурои азиз пул мешид ҳози худам мехаридамаш да бардурои азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам я бақаи фурӯшӣ мо дороӣ кардагиян ина бардурои азиз ана дари канали мо любой чӣ мисол миёвенда барои ҳам подписатсия кунен аз ки ҷои мисол хона чизе ки дар корайтон подписатсия кунен иншоалло ки як рӯз не як рӯз миёвен бардурои азиз бақаи фурӯшӣ бақаҷон айда охи қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ 2 сола ай мега хурду хӯрокаш зур ай шерои нар ҳамин оҳана бихӯра мумкин ҳал куна нарша мега ки 10 000 сомонӣ ҷои шидшай 10 000 сомон ҷои шидиш будай бардурои азиз яка 10 500 да надода будай просто аку ҳози сумуш дар кора мега барои ҳаму ана 10 000 сомонӣ мефурӯшумша ба ёдтон бигирем бардурои азиз 10 500 да мега надодам яки ҳами 10 000 да ҳози пулум дар корай срочно мефурӯшумаш дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ номерои телефонаш ватсап дора ҳози занг биза хулоса бақай тенҷайда охи бардурои азиз оли дар ин видео хонаҳои заминӣ ва квартираҳо гарени бисёрай бо диққат барои ҳамон видеоро то охиша гӯш кунед трансформатори фурӯшӣ 400 ба 6 гӯш кунед бардурои азиз трансформатори фурӯшӣ 400 ба 6 истеҳсоли россия 2013 маслаша алиш кардагием маслаш бардурои азиз я 10 сол қариб 20 сол мебара я маслаша алишка мумкин 30 солам бара адрес бардуро ноҳияи қабодиён қарор дора нархша мега ки 37 000 сомонӣ бардурои азиз мумкин ягон кас дар кор боша занг бизанен ягон бародара бигӯен ки 37 000 сомон трансформатори фурӯшиай срочни
бардурои азизам, хаста набошед. мегзарем ба 7 миллиони имрӯза бо як хонаи арзони дига аз ноҳияи восеҷон. бо диққат гӯш кунен. бачаҳои ноҳияи восе лайка серьёзин биҷихен ин хонаҳои арзон барои шумоай. бардурои азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи восе деҳаи нонҷемас. ноҳияи восе деҳаи нонҷемас. 8 сотиқ замин айда дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ кухни баня дар дарун шай. ремонти хона замонавиай. салафани тангин қати миёри пула метива медрой зиндагӣ мекунӣ. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳои хона 100%ай беруни хона да навес ҳоҷатхона доштай. нақша бардурои азизам 125 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен занг бизанем бигӯен ки номероро ай канали Сауду Тиҷӣ гирифтам, шумо да бо арзон мекуна ва соҳиби хона гуфтагия ки алишам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе болоиш пул метам. ҳамин хонара мета болоиш пул мета ягон квартира дар шаҳри Душанбе боша. номерои телефони поёнгиш имо WhatsApp дора, занг бизанен қати яка маслиҳат кунем. анаки бардурои азиз, мегзарем ба 8 миллиони имрӯза. касе да квартира дар кораи шаҳри Душанбе ису усра наковен. фақат ҳамин канали бачаи ачкидор, канали Сауду Тиҷира биковен. ина бардурои азиз, квартираи шаҳри Душанбе гап мезанам, бо диққат гӯш кунен. квартираи афчи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, тарафи Гипразем, дом 14 этажай. бардурои азиз, 38 квадратай, форат як комната, форат ду комната мекуниша. хона дар 13 этаж қарор дора, ремонташ коробка мебошад. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳои хона, яъне ки ҳуҷҷатҳои квартира 100% будай. нархша мега ки 190 000 сомонӣ бугӯ. бовар ки беҳтарин нархай. квартира ҷои зур дай. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, тарафи Гипразем. бардурои азиз, анач хеле гуфтам, дом 14 этажай, хона дар 13 этаж қарор дора. 190 000 сомон. маълумотша дар бар экран навистагим, занг зада маслиҳат кунед. бардурои азиз, мегзарем ба 9 миллиони имрӯза. бисёри бардуро дар комментариё да мисол номерои ма менависанд ки ма дар хона биёв. бардурои азиз, мо хона намеёвем, мо фақат реклама мекунем. ина як бародар мисол ма дар рӯи кат гуфт ки мара реклама ки. ина бардурои азиз, ма ҳам якара реклама мекунам, бо диққат гӯш кунед. бардурои азиз, яка нависае ки ма да ана ай шаҳри Душанбе дукомната квартира дар корай сумаш то 170-180 000 сомона боша мешава. пулум тайёрай мега мехарам. бардурои азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ай шаҳри Душанбе ягон кас квартира дошта бошад то 170-180 000 сомона, ҳамин якада занг бизанем, пулаш нахтай. анаки бардурои азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. ана ма гуфтам аки хайрихиш кунам, не ки яки комментариёи фасонтона навистаин, оз яки нахонам, баъд хафа мешаин. барои он бардурои азиз, як се комментариро мехонам, баъд хайрихиш мекунем. хоб, якум комментариро мехонам, навистае ки аки ачкидор лайкора испандуд карда сар додем. дигим комментариро навистае ки гил дар тори бом заминои арзон мон. гап несака. сеюм комментариро нависае ки дар айни ужункунӣ видеота тамошо кардам, лайка ба қошиқ задам мега. зинда бошӣ, лайка ба кавлик биза шеринар. раҳмат мегӯм бароям хеле одамое ки комментариро менависанд. вале рӯз барои як бародар нависае ки комментариро ма хонди мега мурдумай хелсандира. бардурои азиз, агар шумо хеле комментари фасон бинависен, ма дар видеои дигари рекламатон мекунам. комментари фасон, мисол комментари ягон аки хеле чӣ меган, безеб неда. хоб навистае ки гилат гили варени, Сауду Тиҷӣ гарени. дим комментари нависае ки аки ачкидор, лайка задам ба помидор. сеюм комментари нависае ки лайка ба наски задам ака. зинда бошӣ шеринар. як бародари дигаримон комментари зур нависяне ки якум комментариро мехонам, гӯш кунед. навистае ки бародаро лайка хандида бимонед. хандида лайка бимонед. дигим комментариро навистае ки бачаи ачкидор, сарат сабзу вуҷудат бебало бодо, ба ҳар куҷое қадам занӣ, нигаҳбонат худо бодо.
лайка ба кафгири ош заде мега. Зинда боши шеринар. лайка ба кавлез биза. хуб бардурои азиз мехонем дигаша. яка мумкин подписчики гарени айда подписчики ами саудутежира видеоша фақат мумкин ждат кинада ами подписчик. нависае ки ака хандоҳо да гап нест. як бор бихан мега. зинда боши. шогирд ака таам як бор бихандохи яка гӯш кина. инам хандои мара гӯш кад таам як бор бихан гӯш кина. خیر بردروی عزیز این خنده های شاگردم گوش کردین. این بعد نواری خانه های فروشی امروزه از کجایی که ترانسفورماتری فروشی، کاتی فروشی، بقای فروشی، خانه های زمینی، کوارتیرهای ارزان روی کردن حرکت کردم برای شما را نرخ نواشا گفتم. فکر میکنم که خیلی نرخ‌های زور بود. خیلی که معقول شید نشید برای دستگیری کردن کانال بچه اچکیدار همین دونه لایک به پلا شلبان قطی بزنین. و کسی در کانال ما مهمونیم بردروی عزیز فوراتون که ویدیوهای مرا مثال هر روز یا روز پس مثال تماشا کنین کانال دا подписаться سراجق کدین زنگولچه در بولوگی مونین. او روز یا برادر در کامنتر نویسه که اکا داگی جایی نمیتوی. انا بردروی عزیز اول مثال подписаться نکنین کو همین ویدیوهای ما شما دا نمیروه. با برای هم ویدیوهای مرا دیر تماشا میکنین خیال میکنین که من ویدیو نکردیسم. برای هم بردروی عزیز تا آخر ویدیو را تماشا کردگی باشین подписаться سراجق کدین زنگولچه در بولوگی مونین و بتونین همین ویدیو را پدیلیت کنین. ایمو واتساپ همه سایتتون دا. زنده باشین و کسی تا آخر ویدیو را قدیما چخچخ کرده تماشا کردین در کامنتر رقمی 5 звезда را بنویسین. بردروی عزیز تا ویدیوهای آینده خیلی که دستگیری مرا فراموش نکنین. در کامنتر یگون چی بنویسین.